санаи 10 июли соли 2023 дар маркази намоишгоҳи байналмилалии экспои шаҳри екатеринбурги Федератсияи Россия бо шукӯҳу шаҳомати хоса намоиши байналмилалии саноати Неопром 2023 шурӯъ гардид ки мувофиқи маълумот дар ин чорабини 600 ширкати бузурги саноатии кишварҳои хориҷи дуру наздик иштирок карда молу маҳсулоти истеҳсоли худро ба намоиш гузоштанд. боиси ифтихор аст ки дар ин чорабини бонуфуз молу истеҳсолкунандагони ҷумҳурии Тоҷикистон бори аввал ширкат намуда гӯшаи саноати худро таҳти унвони Тоҷикистон кишвари 12 металлу минералҳои инқилобӣ созмон доданд. дар чорабинии мазкур намояндагони дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, кормандони масъули вазорати саноат ва технологияҳои нав, кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, агентии содирот, саридораи геология ва 28 ширкати ватанӣ иштирок доранд. вобаста ба соҳаҳо барои ҳар як намуди маҳсулоти саноатӣ гӯшаи алоҳидаи намоиши истеҳсоли маҳсулоти саноати хӯрокворӣ, саноати сабук, мошинсозӣ, химия, масолиҳи сохтмонӣ ва маъданҳои кӯҳӣ ташкил карда шудааст. иштирок дар намоишгоҳи байналмилалии саноати Неопром 2023 аз пешрафти соҳаи саноат ва амалигардии ҳадафи чорум стратегӣ, яъне саноатикунонӣ бо суръати кишвар дарак медиҳад. қобили тазаккур аст ки имсол 13-ум намоишгоҳи байналмилалӣ дар маркази намоишгоҳи байналмилалии экспои шаҳри Екатеринбург мебошад ки дар он ширкатҳои истеҳсолии ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи Россия, ҷумҳурии мардуми Чин, ҷумҳуриҳои Беларус, Ӯзбекистон, Қазоқистон, Арманистон, Қирғизистон ва ғайра иштирок намуда молу маҳсулоти беҳтарини саноати худ аз қабили истеҳсоли техника ва технологияи муосир, нанотехнология, саноати мошинсозӣ, химия, мудофиа, саноати сабук, сохтмон, металлургияи ранга ва дигар намуди маҳсулоти саноатиро ба намоиш гузоштанд. дар рӯзи аввали Непром 2023 ҳамоиш баргузор гардид ки дар он раиси Федератсияи Россия Михаил Мишустин, вазири саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон Шерали Кабир ва намояндагони дигар кишварҳо доир ба имкониятҳои рушди соҳа андешаронӣ намуданд. ҳамчунин дар раванди баргузории Непром 2023 чорабиниҳои муҳим аз қабили мулоқоту конференсҳои соҳавӣ миёни шарикони бо ҳам дӯст доир гардида созишномаҳои ҳамкорӣ ҷиҳати рушди устувори истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир баста шуд ки ин барои дарёфти бозорҳои нав заминаи мусоид фароҳам меорад.